گلی لاله که ماند تا ابد خوش رنگ و به همتا گلی لاله زیکوهی میوه گل ما دسته گل چیده آوردیم که باشیم بر قدومی سروری والا گلی لاله خوش آمده پیشوای معظم ملت مرحبا به فستیوالی سعید گلی لاله. صبح روز 2 اپریل سال روان در مرکز ولایت سوخت شهر خوجند با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فستیوال سیر گلی لاله و آزمون ولایتی گلها برگزار گردید. با مقصدی در سطح بلند دایر نمودن فستیوال سیر گلی لاله آزمون ولایتی گلها و استقبال شایسته مهمان عالی قدر پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان مکانی برگزاری چورابینی باغ فرهنگی فراغتی به نام کمال خوجندی به یک لاله‌زاری بزرگ تبدیل یافته بود. تاکید کرده شد که سیر گلی لاله یک رکن تاریخی جشن نوروز عالم افروز بوده احیای سنت مذکور در سمت دوست داشتن طبیعت و زیبایی پرستی مردم نقش مؤثر دارد. با گفت تاریخ شناسان در گذشته این آیین در سرزمین سوختی باستانی باختر قدیم و بعضی مناطق دیگر با نام جشن گلی سرخ خیلی شکوهمند و خاطرمان برگزار می گردید.
солҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати хос доир намудани сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳот, шаҳр, ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ нишонаи арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангии халқи тоҷик буда, ташаббускори ин иқдоми басо нек ва дилписанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб мераванд, ки пайваста мардумро ба ободонию сабзкорӣ ҳидоят намуда фарҳанги зебоипарастиро ташвиқу тарғиб мекунанд. дар фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо аз ҷониби намояндагони 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 100 намуди лола, навъҳои гуногуни гулҳои ороишию ҳамешасабз ба намоиш гузошта шуда, ҳамзамон ҳунари рассомону нақшкашон, гулпарварону ороишгарон, ки дар мавзӯи лола бо тарзу услуби хос дар сатҳи хеле баланд офарида шудаанд, муаррифӣ гардид. ҳамчунин дар асоси талаботи озмуни вилоятии гулҳо ва фестивали сайри гули лола аз ҷониби донишҷӯёни донишкадаву донишгоҳҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ композитсияи адабии фарҳангӣ манзур карда шуда, байни духтарону писарон дар васфи гулу лола қироати шеър, байтбарак ва бадиҳахонӣ низ сурат гирифт, ки басо ҷолибу диданӣ буд. Дидам дар божаҳо сад боғу роғи бехазон, ман ба номи ту дар ин боғу гулистон омадам. Лола ба саҳро шуду, бод муборак баҳор, шаҳр чунин тозаст, ин ки набуд соли пор. از قدوم پیشوای ملتم شهر ما را نوبهاران میرسد. دیده سبزآشنای لاله را رنگ سرخ مهرباران میرسد. фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо аз рӯи 5 номинатсия ороиши беҳтарин, гулдастаи беҳтарин, рассоми беҳтарин ва гулпарвари беҳтарин гузаронида шуда, ғолибон вобаста ба талабот, ки дар он истифодаи ҳарчи бештари намуди гулҳо аз ҷумла гули лола, интихоби композитсияву дизайни ҷолиб, сифати кор ва нашъунамо дар мадди аввал қарор дорад, муайян карда мешаванд. Ба ғолибони озмон диплом, сипоснома ва мукофотпулӣ ба ҳисоби аз 1000 то 3000 сомонӣ супорида хоҳад шуд.
سجی قدم های جنابی عالیا مردم همه بختیار و هم دلشاد شدن از سجی قدم های جنابی عالیا مردم همه بختیار و هم دلشاد شدن ای سروری تاجیکان سلامت باشد با خلقی عزیز با سعادت باشد دارم طرف زندگی از دنیا دایم همه وقت صحب و سلامت باشد دارم طرف زندگی از دنیا دایم همه وقت صحب و سلامت باشد. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти касбии гулпарварони боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи камоли хуҷандӣ ки дар соли равон зиёда аз 300 000 гули лола шинонидаанд баҳои баланд доданд. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар ҳудуди боғи мазкур наздики 40 намуди гули лола қад кашидаву шукуфта аст ва бо рангорангиаш ба ин мавзеъ ҳусну таровати бештарро зам намуда барои тамошои он ҳамарӯза шумораи зиёди сокинон ва меҳмонони хориҷӣ ташриф меоранд. дар ҳудуди боғи мазкур ки наздики 9 гектарро ташкил медиҳад ҳамзамон беш аз 100 000 бех дигар навъи гул ва зиёда аз 30 намуд дарахту буттаҳои ороишию ҳамешасабз шинонида шудааст. тибқи маълумоти масъулон соли гузашта наздики 70 000 нафар аз ин боғ дидан намуданд ки аз ин шумора 10 000 нафарашро сайёҳони хориҷӣ ташкил медиҳанд. соли равон бо мақсади вусъати корҳои ободонӣ ва баланд бардоштани ҳисси зебоипарастии сокинон дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 2 миллион бех гули лола шинонида шудааст ки аз ин нишондод 1 миллионаш ба шаҳри Хуҷанд рост меояд. имрӯзҳо дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои шаҳр гулҳои лола қад кашидаву шукуфтаанд ки аз тамошои он кас ҳузуру ҳаловат мебарад. дар фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо ба ҳунари волои гулпарварони шаҳри Хуҷанд низ баҳои баланд дода шуд.
ёдовар мешавем ки даври якум ва дуюми фестивали сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр ва вилоятҳо баргузор шуд ва даври сеюми он дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе гузаронида мешавад. انشالله پیش خودم به جناب علی به هی پدرام یک خطاب میکنم که در حیات ما نخوده گفتنیم که الهی هر کجای میره آبی روان پیشتون بیاد خاک گیره زر گرد الهی آمین الله اکبر سلامت باشید тавре таъкид карда шуд, ҳадафи асосии баргузории фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо вусъат бахшидани ободонию сабзкорӣ дар шаҳру ноҳияҳо, деҳоту маҳаллаҳо ва инчунин ташвиқу тарғиби фарҳанги зебоипарастӣ дар байни аҳолӣ ба ҳисоб меравад.